маълуми ҳамагон аст ки ҳар сол дар арафаи ҷашни истиқлол дар Ӯзбекистон озмуни анъанавии ҷумҳуриявӣ аз ҳама бузург, аз ҳама азиз доир мегардад. дирӯз дар маркази ҷавонони шаҳри Самарқанд маросими ҷоизасупории даври вилоятии ин озмун зери шиори бо ваҳдат мо халқи ягона муттаҳид бошем ватан ҳастем баргузор шуд. дар он ғолибону иштирокчиёни озмун, наздикон, намояндагони ҳокимият ва ходимони васоити ахбори оммавӣ ширкат варзиданд. дар тадбир ҷонишини ҳокими вилоят Рустам Қобилов ба сухан баромада оиди эътибору эҳтироми ҳукумат нисбати аҳли ҳунар ва эҷод ҳарф зада ғолибони даври вилоятиро табрик гуфт. сипас дар зери кафкӯбӣ ба таври тантанавӣ ҷоизаҳо якояк ба соҳибонаш супорида шуд. боиси хурсандист ки дар байни онҳо нависандаи ҷавон, доктори фалсафа оид ба фанҳои педагогӣ Маликаи Ҷумазод ва муҳаррири масъули рӯзномаи Овози Самарқанд Шаҳзод Кенҷаев низ буд. озмуни анъанавӣ аз ҳама бузург, аз ҳама азиз гузаронида шуд. ин озмун қариб ки ҳар сол гузаронида мешавад ки ба анъана дохил шудааст. мана имсол барои китобаки якта хандед модарҷони ман низ дар равияи наср ба ман ҷои аввалро муносиб диданд. барои ин ҷой албатта аз ҳама пеш барои президенти мамлакатамон миннатдории хешро баён мекунам ва албатта барои нашр шудани ин китоб аз ҳама пеш қиссаи падару модарам ва албатта устодон, наздикон, дӯстон хеле калон аст. ин китобаки ман якта хандед модарҷон ном дорад. дар ин китоб аз ҳаёти кӯдакон мисолҳо, ҳикояҳо оварда шудааст ки барои тарбияи насли наврас аҳамияти калон дорад. аз ҳамин фурсати муносиб истифода бурда ман имрӯз тамоми ҷоизадоронро аз самими дил табрику муборакбод менамоям. илоҳим ин гуна дастоварду муваффақиятҳои онҳо аз ин ҳам зиёдатар гардад. дар ин ҷоизасупорӣ ман ҳамчун намояндаи рӯзномаи вилоятии Овози Самарқанд дар равияи шабакаҳои иҷтимоӣ ҷоиза гирифтам барои як қатор мақолаҳои танқидию таҳлилӣ ва дар оянда боз ҳам ин ҷоизаҳо ба мо рӯзноманигорон, журналистон боз ҳам барои бештар кор кардан, барои омӯхтан сабабгор мешавад. ин ҷоиза танҳо ҷоизаи ман нест, ин ҷоизаи тамоми ходимони таҳририяти рӯзномаи Овози Самарқанд мебошад. барои ин ба якояки устодон ва наздиконе ки маро дастгирӣ карданд ташаккур мегӯям. ба ҳама омаду бурду барор мехоҳам. ба сифати маълумот гуфтан ҷоиз аст ки озмуни мазкур бо ташаббус ва ҳамкории Иттиҳодияи журналистони Ӯзбекистон, Оҷонсияи ахбор ва коммуникатсияҳои оммавӣ, Иттифоқи нависандагони Ӯзбекистон, Иттиҳодияи эҷодии ҷумҳуриявии оинаи тасвирӣ, Академияи бадеӣ, Оҷонсияи ахбороти миллии Ӯзбекистон ва телерадиокомпанияи миллии Ӯзбекистон дар равияҳои зерин доир гардид. маводи журналистӣ, беҳтарини ходимони васоити ахбори оммавии нашрӣ, маводи беҳтарини эҷодкорони радио ва телевидение, журналистикаи интернетӣ, китоби беҳтарини жанри публисистӣ, асарҳои беҳтарини шоиру нависандагон, санъати тасвирӣ, фото ва дизайн, санъати синемо. мо низ ғолибонро сидқан шодбошӣ гуфта аз васфу тараннуми ватани азиз асло хаста набошед мегӯем. Дилрабо Назар ва Довуд Раҳимов, махсус барои Орион.